ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. 1 ноябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар ноҳияи рӯдагӣ дар хоҷагии бародарамон азим бо номи Авазгурӯҳ, ки якумин шуда ба парвариши заъфарон дар Тоҷикистон шурӯъ намуданд. Заъфарон ин гулест, ки аз забонаки ӯ ҳозир ман нишон диҳам, забонакашист. 1 граммаш $10 мебошад. имсол акаи мо Азим фурӯхтагӣ буд. Азим имсол бисёр буд, дар замини кам буд, лекин зич баромадагӣ буд. Гирифта тухмашро зиёд карданд, бисёр дароз карданд. Ва ҳозир мебинем гули заъфаронаш чӣ хел гул аст. Мана гули заъфарон, манаминаш аллакай пажмурда шудааст, пир шудааст. Манаму забонаки сурхашро мебинед. Ана ҳавайро мегиранд. Ана ҳаминро мегиранд. Ана забонаки сурхашро. 1000 дона ҳамин забонак 1 грамм мешудааст. акун аз 1 тонна ин намедонам 100 грамм мегиранд, 150 грамм мегиранд, ки ин бинёҳоят чизи қимат аст. Мана забонакаш заъфарон аст, дар чой меандозанд, дар хӯрок меандозанд. Мана забонакро ин қариб ки вазн надорад. ин агар 100 ташро баъд 1 грамм мекарданд. 0.001 будааст, ҳамин хел будааст. ин гулашро худашро мепартоянд, ё ки мумкин истифода бурда мешавад гулаш, лекин қиматаш ҳамун забонаки сурхаш аст. ҳамун сурх. ҳамдиёрони азиз, дар Тоҷикистон заъфарон агар шавад, тараққӣ ёбад, ин яке аз молҳои қиматтарини дунё аст. 1 граммаш $10. 1 граммаш $10 будан, фикр кунед, ки 1 килои ин $10,000 мешад, ё $100,000 мешад. 1000 та 10. 1 кило ин $100,000 мешудааст. ҳамин 1 кило ҳамин забонакро агар ҷамъ кунед, чӣ кор дорад? Фақат мешинонед, об метиҳед. ин ҳамагӣ 2 моҳ умр дорад. дар 2 моҳ мебарояду гул мекунад. метиҳад муаллим, ин умраш чанд? 2 моҳ ми. ҳамин 2 моҳ умри ҳамин чанд моҳ мебарояду гул метиҳад? Тахминан баъди коридан чанд моҳ? 2 моҳда гулашо метиҳад, ҳосилашо метиҳад, хоб меравад. ё бо дар 1 сол чанд маротиба аз бехи ваяш зиёд мешад? Аз бехи тухмаш чанд дона? дар 1 сол, дар 2 сол зиёд мешад. 1 сол не, 2 сол зиёд. Чанд дона зиёд мешад? А 1 дона то 18-20 дона мешад. яъне ки пёз мекунад. пёзашро мегиред, абехаш пёзаш зиёд мешавад. дар ҳар як чанд сол инро шумо зиёд мекунед? аз заминро меканед, мегиред, зиёд мекунед? 4 ё 5 сол. 5 сол. ин вақте ки аз гул фуромад, мана ҳозир аз гул мефурояд, на? Мана шумо мечинед. Месад замин да таги барфу борон. Замин ба ҳам хел местад. Оҳиста худаш ба баргаш китиваш гум мешад. Тобисон нест, тирамоҳ нест, баъд моҳҳои август ба мебурад аз замин. Худаш август, сентябрда. Баъд аз моҳи сентябр баромадан пас гул ба медурояд. гул ки кард, агар тез вақташ чинда гирӣ, гулаш нағза свежи мешад, сифатнок мешад. агар 1 ҳафта истад, уже сифаташо гум мекунад. ҳамин тахмин як 10 рӯз, аз 10 то 20 рӯз гули наск кардан мегирад. 2 рӯз пас гулаша чиндан мегирӣ, ҳосилаш чинда гирифтан мегирӣ. ин чӣ кор дорад? корашо гӯед. кораш ҳамин ки баъд аз коридан замина нарм кардан дар кор, корида гирифта, аввал замина нарм кардан дар кор, алафшро тоза карда, баъд коридан дар кор. ҷӯя гирифта. ҷӯё ки чанд ба чанд аст? 50 ба 50 ме? ҷӯя 40 ба 40 бошад. 40 ба 40 мешад. 40 ба 40 ҷӯя гирифтан дар кор, болои ҷӯя ки ҳавор кардан дар кор, дар чуқури 10 сантиметр чуқуриш 10 сантиметр, байни ниҳоло, байни гулҳо 15 сант, аз 15 то 20 сантиметр, чуқуриш 10 сантиметр, байни гулҳо аз 15 то 20 сантиметр растаин ба коридан дар кор. баъд аз коридан дар болои ҳатман як 5 сантиметр аз 3 то 5 сантиметр порӯи гӯспан рехтан дар кор. баъд аз порӯи гӯспан рехтан, об монда, гидета об 1 сутка оҳиста рафтанаш дар кора, ки тар шавад. баъд аз тар шидан мо ҳамихел мемонем. тахмин баъд аз 1 моҳ аввал тухм реша мегирад. баъд аз реша гирифтан, баъд ба боло найча зада мерояд. баъд аз найча зада баромадан, гидета баъд аз 10 рӯз гул ба медурояд. баъд аз 10 рӯз
гул ба медурад. Як бор ҳамаш гул намекунад. Як бор гул намекунад. Якум рӯз якум гуле ки мекунад, баъд аз якум гул 10 рӯз гузаштан пас баъд ҳамаш бад гул медурад. Ҳама вақт пас афтоб норасида бояд гулиро мо чинда гирем. Саҳари рӯз. Саҳари рӯз ҳосилиш чинда гирем. Агар афтоб занад мисол як рӯз ду рӯз истод, сифаташ пас мешавад. Сифаташ гум мешавад. ҳам гулаша тез ҳосилаш чинда гирифтан дар корем. Ман мисол мегирам, инро ҳамин сол шинонда да? Инро ҳамин сол, ҳамин сол аз ду моҳ пеш корида будем мира. Аввал аз замин канда нигоҳ доште тухмашро чанд моҳ? Не, аз замин канда як боро коридам. Бо чанд сол пас боз мекунед аз гаш мешавад? Аллоҳ насиб кардагӣ бошад, мумкин баъд аз 2 ё 3 сол мекунем. Агар мо чанқа бисёр ман кунем, тухмаш ҳам зиёд мешавад. 3 сол пас бо аз биқини ҳар якташ 15 тагӣ гирифта зиёд мекунед? Мумкин я 10 та шавад бо. 10 та. Я аз як дона мумкин 10 та шавад. Яъне ки 10 маротиба зиёд мешавад. 10 маротиба зиёд. Аз тахмин аз дар муддати 3 сол аз 8 то 10 маротиба зиёд мешавад. Дар муддати яъне ки шумо мегӯед ки инам ҷози 1 сотиқ бошад, 3 сол пас шумо 1 гектар бекоред. 1 гектар бешавад. Ман аввал дар тахмин дар тахмин чанд ба чанд буд? 5 ба 10. Ним сотиқ. Ним сотиқ. Чанд сол пеш? Не, ним сотиқ не, манам уҷа. Паҳмиш 5 буд, дарозиш 10 метр. Ним сотиқ мешавад, ҳа. Ним сотиқ. Ана ҳозир гирифта дар дарози 6 дар паҳмиш 6 метр, дарозиш 70 метр. Чанд сол пас кардед ҳамон ним сотиқа зиёд дар кардед? муддати 4 сол. 6 ба 7, 4 ним зиёд аз 4 сотиқ кардед. Зиёд аз 4 сотиқ. Ним сотиқатон дар 3 сол, чанд сол? Дар 3 сол. 3 сол 4 сотиқ шуд. 4 сотиқ. Ним сотиқатон. Ҳама 8 маротиба шудааст, да? 8 маротиба. Ана ки ин дафъа бо баъзе тухмои майдаша накоридам. Агар мекоридам мумкин 5 сотиқ мешид. ҳа, 10 гуфтагии шумо дуруст. 10 шумо. Ин як ҳамин инами аз забончаки сурхаш чанд донаи ҳам забончи сурх 1 грамм мешавад? Мале. Инаки чанд доначи сурх? Ана нишон кед. Мана доначи сурх. Дар даруни ҳар ин ҳамина мехӯранд, ҳамина чой мекунанд, хӯрок карда доранд. истифода мебаранд. Як 100 таш 1 грамм мебурад? Мешавад, 100 таш. Мешавад. Ма он шарте ки ҳами саҳари рӯз ина чиндан дар кор. Агар афтоб расад камтар пучулаша сифаташ гум мекунад. Ино бо хушк мекунед, ҳоли шумо? Ина дар соя хуш кардан дар кор. Вақте чинда гирифтем, мо дар даруни хона дар болои коғаз латане болои газетба тунук карда, тунук мондан қоқ карда мегирем. Вақте қоқ карда гирифтем, баъд аз он истифода мебарем. Агар мо дар афтоб қоқ кунем, афтобро қоқ кунем, афтобро қоқ карда гирем, ин сифати гум мешавад. Сифаташ гум мешавад. Барои ҳамин дар болои лата агар бумонем, камтар нас қоқ намешадем. Барои ҳамин дар хона, дар як ҷои тоза, дар болои коғаз тунук карда мегирем, баъд аз тахмин 10 рӯз ин қоқ мешавад, тез қоқ мешавад. Қоқ шидан мегирем, баъд гирифта дар ягон пасудаи шишагӣ. Ино мешкананд ҳамино дар ё ки ҳаракат мекунед ки нашканад? Нашканад. Ин нашканад бо бисёр хуб мешавад. Нашканад хубтар. Ман чиндаги ман ҳамаш свежее. Мана бинед. Не, хушк шавад мешканад? Мешканад. Агар бисёр хушк карда гиред, дар афтоб қоқ карда гирен, афтобро қоқ карда гирен, агар шумо гирифта агар майда кунен ку орд шуда меради. Ин мумкин нест. Не мумкин нест. Сифат истифода. 1 граммаш чанд пул аст тахмин? Ака тахмин $10 гуфтан дуруст ми? $10 меган ҳам хел гуфтагиам намедонам. Ҳамин сол роҳбарияти шумо фурӯхтан набак монам бутулка гирад. Бутулкаҳои хушк карда фурӯхтан. шумо намедонед? Не, инаш намедонам. шумо фақат чинда додан? Мо чинда додан ист. ҳамдуран азиз муаллим акун деҳқон ҳастанд намедонанд. дар ҳақиқат Парвизҷон мана як аз шогирдони акай азим ҳастанд. Парвизҷон, шумо аз ҳамин гулҳо имсол фурӯхтед? бале, мо аз ҳамин гулҳо имсол истеҳсолотро гирифта тайёр карда ба фурӯш мондем. граммаш чанд пуле? граммаш $10 чӣ хеле ки шумо гуфтед, ба нархи сомонӣ 105 сомонӣ. 105 сомонӣ. бале. бутулкачакҳои шишачои махсуси фасонда хушуда. бале, 1 грамма, 2 грамма, 3 грамма. Се позиция дорем дар магазинҳои Ёвар, Пайкар, Релакс, аптекаҳои шаҳри Душанбе, магазинҳои шаҳри Хуҷанд, Амид. ҳамон ҷоҳо ба маҳсулоти мо ба фурӯш уже монда шудааст. шумо дар нақша ҳаст ки инро зиёд кунанд гектар гектар? бале, дар нақшаамон ҳаст ки ҳаминро аз ҳадди имкон зиёд карда истеҳсолоти ҳамин зафаронро дар Тоҷикистон муаррифӣ карда пешбарӣ кунем.
پرویز یک جان تشکر به شما. اکا عزیزمون نیست در سفر خدمتی است، به اون که سلام گویید. دستتون در نبیند و میخواستیم که در تاجیکستان بسیار همین زعفران پیشروی شود تا هم آدمان صاحب جای کار میشوند، هم یک پولی به دست میبیاد به شما، پولی نقد به دست میبیاد، چون که این زعفران یک گرمش $10 باشد، اگر یک کیلو گیرید اگر جمع کنید اگر این $100,000 میشود. мо рости якои искандар на балки оиди маблағу нарху навоаш мо барои саҳми худамонро дар ҷамъият барои саломатии населения гузаронда ягон хел дастгирӣ кунем. رحمت. Это первая наша цель. این مقصد یگانه شما که در خلق سلامتی خلق این فایده‌ناک است، چیزی فایده‌ناک است، شما هم رو زیاد کردن هستید. این همجوران عزیز اکن پرویز دو ما مکتب روسی رو تمام کرده است، اینستیتوت روسی خوندگی است و زبان تاجیکی اش کمتر سوستر می باشد، من هم سوست می باشم و با من ترجمه میکنم. پرویز جان یک جان تشکر به شما. با شما در آینده بردبارهای کلان آرزومندم. سلامت باشید آقای اسکندر. رحمت. همجوران عزیز من یا بار دیگه تماشا کنید گل‌های زعفران رو و بعد به همین نوار رو به آخر رسانیم. چیزی که تونستم درباره زعفران و شما سخن‌های زعفران پرورها رو به نوار گرفته پرتفتم. من هم جوری عزیز این زعفران به روسیش می شود شفران. حالا بسیار آدم ها میفروشن این چی این زعفران، این شفران. در گوگل زنید شفران میبراید زعفران نواره چی فایده داره، چای میکنن، خوراک میکنن، همش رو گفتیم. انا هم دوران عزیز با از تلویزیون تاجیکستان هم اومدگی ژورنالیستو برای نوارگیری خاکن پاتیشگاه مزورترند ها یکو میبینن پیش از تاجیکستان. هم دوران عزیز در پناه خدا باشد، خدا نگهبان هر یک چیز شما باشد. فیسبوک هم کس به ویدیو